Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созои хубе, саломатитон хубе, бародарои ҷон, илтимос, ай ҳаматон подписаться кунед ва лайка биҷахед. Бачаҳои ҷон, имрӯз чӣ хеле ки медонед, 15 май соат 7:22 ба вақти Москва ва 9:22 ба вақти Тоҷикистон. Бачаҳои ҷон, як бор хоҳиш мекунем, илтимос, лайка биҷахед ва курси имрӯзаи мо бошад дар Конвейер Плюс 1000 рубл 192 сомон, доллар бошад 15,44, евро бошад 14,83. Бачаҳои ҷон, дар банкҳои Тоҷикистон бошад курси имрӯза: Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 166 сомон, Бонки Эсхата 1000 рубл 167 сом, Алифбонк 1000 рубл 167 сом, Спитаменбонк 1000 рубл 167 сом, Аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 163 сом, Ҳумо 1000 рубл 160 сом, Равҳидбонк 1000 рубл 167 сом, Бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 162 сом, Душанбе Сити 1000 рубл 167 сом. Бачаҳои ҷон, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед, илтимос, дастгирии шумо пешравии мо.